ассалому алайкум мардуи азиз, ҳама каса созанд ки инҷаин саломатиётон хубай вақтотон хушай. Хуш омадем ба канали Саудо ТВ. Имрӯз 25 майи соли 2024 1000 рубли урусӣ баробар ба 119 сомонӣ. Дар имрӯза видео бо диққат мара гӯш кинед ки ман чӣ хеле мошинҳоро гап мезанам. Toyota Pickup ҳастай, Toyota Vitz, Opel Vectra A, Vaz 2107, Mercedes Простой, Opel Sedan, Toyota Corolla, Opel Caravan ва бардруи азиз як мошини дигар Daewoo Lacetti. Бисёр ин мошиноро шумо заказ карда будем, гуфтем ки дар видеои дигари бимон. Бардруи азиз, ана бисёр дам хеле мошино заказ кардем, намо тайёр кардем, ҳозир амвора гап мезанем. Марҳамат, видеои имрӯзро то охирша тамошо кинед ва чӣ мошине ки дар кораи комментария бинависед. Барои пешравии мо як дона лайки бепала бижохем. Бардруи азиз, касе меҳмон бошед дар канал, подписатсия кинед, видеои ма шумо дам мерава. бардруи азиз, канали Саудо ТВ навора сар мекунад, бо диққат гӯш кинед ба чӣ ачкидор навора сар кард. бардруи азиз, Toyota Pickup дай гӯш кардесен. Toyota Pickup соли баромадаш 2012, сӯзишвориш дизел, мотораш 3, коробкаш механика. срочно фурӯхта мешавад. ҳуҷҷат утилизатсия нав кардагӣ, 4 та баллони нав дора. хадавоиш бардруи азиз созай. мошинои зуранд. бардруи азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Норак. нархи мошин 48000 сомонӣ. чӣ хеле гуфтам бардруи азиз, Toyota Pickup ном доштаи 2012 шаҳри Норак. бардруи азиз, ба пули русӣ чанд қамеша дар экран нависагем. номерои телефони яка WhatsApp дора, занг бизанем, бигӯем ки номероро ай канали Саудо ТВ гирифтам, ба шумо бо арзон мекунад. ин мошин ҳаме хари дига аёдот мебарояд ки кай заправка рафта будӣ. бардруи азиз, мошинои гарени камрасход мумкин бисёрот бидонед. Toyota Vitz соли баромадаш 2010, сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 дора. бардруи азиз, чӣ хеле ки гуфтам, сӯзишвориш бензин ва гази евро 4, мотораш 1.5, коробкаш автомат, 4 дар электропакет, 4 та баллони 80%, старт-стоп чип дора. бардруи азиз, дари пешаш отпечатки дора. расходаш дар 100 километр 4-5 литр бензин мехӯрдай. бардруи азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархи мошин 59000 сомонӣ. 59000 сомон. бардруи азиз, ба пули русӣ чанд қамеша дар экран нависагем. номерои телефони ака WhatsApp доштай, ҳамин номероша мақсад кор мекардай. дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам доштай. азизони азиз, занг бизанед, қатъи ака маслиҳат кинед. дискачо шаниго чӣ хел фасоне охӣ. бачаё чааму лайкора бижиқ, серьёзен лайкора бижиқ. касе меҳмон бошӣ дар канал, подписатсия кӣ. бардруи азиз, Opel Vectra A беҳад мошинои зуранда. Opel Vectra A соли баромадаш 1995, сӯзишвориш бензин, мотораш 1.8, коробкаш механика. ҳуҷҷат надошта. азизони азиз, хай пул боша мошина мехарӣ, як ҳуҷҷатш мекунӣ, катагӣ мекунӣ, мегардӣ. баллонош 80%, хадавоиш бардруи азиз нав кардагиай. чӣ хеле ки гуфтам, мошин ҳуҷҷат надора. айни ҳол мошин қарор доштаи дар ноҳияи Кушониён. нархи мошин 20000 сомон. нархи зур айне ки бардруи азиз. барои чӣ нархи зурай? барое ки солаш навай. солаш мисол 1995, нархи мошин 20000 сомон. ба пули русӣ чанд қамеша дар экран нависагем. номерои телефони ака, номерои Россияша WhatsApp дора. бардруи азиз, агар шумо реклама дошта бошед, номерои ма дар якум комментарияро нигоҳ кинед. номерои ма ҳастай, ё аввали видеоро нигоҳ кинед. номерои ма ҳастай, ана дар WhatsApp роӣ кинед. бардруи азиз, Vaz 2107 бисёр дар ин мошиноро дар видеои пешина гуфта будем ки ҳам хеле мошин бимон. бардруи азиз, марҳамат на мошина биқапед. Vaz 2107 соли баромадаш 2003, сӯзишвориш бензин, газ кор мекунад, мотораш 1.6, коробкаш механика. сои мошин гуфтагие ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, срочно фурӯхта мешавад. ҳуҷҷат надошта. азизони азиз, айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 18000 сомонӣ буда. бардруи азиз, 18000 сомон. агар хато накунем, ана дискои шапалоқ дошта. бо мисол мошина хела зеб додаине ки нархи мошин бардруи азиз 18000 сомон. занг бизанед, харидори аниқ бошед.
салом алейкум бародаро, апа хоҳарам ками мардори телефони бақват гирифтаги бародаро, бародаро ғариб агар шумо бихарин даставка ашотимо лабоҷо бародаро бепула YouTube да бародаро телефон чиз дорем, YouTube да бародаро канал дорум, телефон тиҷе да YouTube бизанем бародаро, канал дорум, подписат закин, лайкора бизанем бародаро, ай пеш бим бародаро, алиши болушим ай пеш гам мезанем. Кадоме ки бародаро мехарин лабоҷо даставка бесплатна, лабоҷо 28 шаҳр на вилоят хатм ашотимо бародаро, даставка бепула бародаро. 4-5 нам карта дорим бародаро, лайкора бизанем, видеои нав мекунем шумо дамя номеремон 907 89 18 18 бародаро 300 сом мехари 400 сом мехари лобой хе телефон бародаро дорим, лайкора бизанем, видеои нав мекунем бародаро шумо дамя бародаро ки кадои мақсад TikTok дорин, YouTube надорин, YouTube да телефон тиҷе биза, YouTube да бародаро канал дорум, да YouTube телефон тиҷе. бардорие ки бо нархи Opel Mercedes хариданием бо диққат гӯш кунед. Mercedes-Benz C-класс соли баромадаш 1994, судишвориш бензин ва газ кор мекунад, авиомоториш 1.8 литр, коробкаш механика. сои мошин маълумот додааст ки мошин мақсад расходи бисёр надорад. айни ҳол мошин қарор доштааст дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа. нархи мошин 30,000 сомонӣ дӯстони азиз. 30,000 сомонда шумо метавонед ки Mercedes 1994 бихаред, 1.8 мотор, коробкаш механика. бадруи азиз, тамошо кунен, лайкора барои меҳнатҳои мо биҷихен. зинда бошен. раҳмат мегӯм барои дастгиритон. навора давом метиҳем бо бадруи азиз, мухлисои Саудо ТВ, як Королаи арзони дига барои шуморо кофта гуфтем. хеле нархи наво фақат дар ҳамин канали Саудо ТВ мебинед. Саудо ТВ ва Саудо TG-рам подписатсия кунед. бадруи азиз, Toyota Corolla соли баромадаш 2006, судишвориш бензин газ кор мекунад, моториш 1.3 ина, гарени камрасход, коробкаш автомат. сои мошин гуфтагие ки муомила дора, фақат харидорои аниқ занг бизанед. мақсад ки арзон мешида бо ягон чи дига. бадруи азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа. нархи мошин 55,000 сомонӣ. хеле мошино бадруи азиз 65-70,000 сомон, айне ки бародар да сум дар кор буда 55,000 сомониш мега. бачаёча мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. лайкора фаромӯш накарда бошӣ бо. бардуи азиз, Opel Astra F дар кузофи универсал, яъне ки караван, соли баромадаш 1996, судишвориш бензин газ кор мекунад, авиомоториш 1.6 литр, коробкаш механика. сои мошин маълумот додааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, 3 баллони 80%, рамош мега умуман варид надорад, заводской буда, хадавоиш нормалния, моториш зуд кор мекунад, кондитсионериш дора, ҳуҷҷат надоштааст, срочни пул мондар кора, харидори аниқ бошен, бо арзон мешавад. барои маълумоти бештар бо телефон мегирен мега. бадруи азиз, харидорои аниқ фақат занг бизанед хоҳиш мекунам. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 25,500 сомон. 25,500 сомон. фақат харидорои аниқ занг бизанед гуфтагие. дӯстони азиз, дар видеои пешина бисёри бародаро гуфта буданд ки Daewoo Lacetti-ам бимонакаи Саудо ТВ. гуфтам гап нест бардуи азиз. дӯстони азиз, Daewoo Lacetti чӣ хеле ки гуфтам, соли баромадаш 2008, судишвориш бензин газ кор мекунад, моториш 1.6 литр, коробкаш автомат. сои мошин маълумот додааст ки ҳолати мошин беҳтаринае. мотор, коробка Opel. гӯш кардем бардуи азиз, мотор, коробка Opel. савдо дар пеши мошин. дӯстони азиз, соҳиби мошин хоҳиш кардагие ки савдо дар пеши мошин. мерен ай пеш мошина мебинем, баъд чақчақ ай пеш мешавад. айни ҳол мошин қарор доштааст дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа. нархи мошин 35,000 сомон. ай пеш гап мезанем. номерои телефонаш аст бадруи азиз, бирен ай пеш мошина савдо кунед. ханам хеле бачаёчаи бад навори мошинҳои фурӯшии имрӯза, аз ки ҷое ки чӣ мошини арзонак рӯй карданд, ҳаракат кардам барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтам. фикр мекунам ки хеле нархҳои зур буд. чӣ мошине ки намондам, комментария ҳамин видеода бинависед, ма дар видеои оянда насиб иншоалло
ҳамун мошини гуфтагитона ба навор мегирам. Мақсад ки дар навори нав мемонам. Чӣ мошин дар кора мисол наша фаҳмиданӣ комментарияда бинависен. Ва агар он кас реклама дошта бошен замин, хона, квартира, метавонед ки дар ҳамин рақамҳои десен дар WhatsApp шурӯъ кунед. ма барои харидоро рекламаи зуруш мекунем. хулоса лайк, подписатсияра фаромӯш накунед. Гапи бисёр намезанам. Хайр.